салому тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои ҷолиби телевизиони варзиш. Аз 17 то 28 апрели соли ҷорӣ дар кишвари Таиланд мусобиқаи ҷоми Осиё 2024 оид ба футзал баргузор мегардад, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам иштирокчии доимии ин мусобиқа аст ва дар ин мавсим ҳам иштирок хоҳад кард. Барои ҳамин дар доираи барномаи Сирри Ногуфта мо тасмим гирифтем, ки бо сармураббии мунтахаби футзали Тоҷикистон Пайрав Воҳидов як суҳбати ошкорае анҷом дода бошем. Устод, хушомадед мегӯем шуморо ва шурӯъ мекунем аз саволҳои маъмулӣ. Пайрав Аҳмадович, камтар аз як моҳ мемонад то оғози ҷоми Осиё. омодагиҳои дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар кадом сатҳ қарор доранд? омодагиҳо хуб аст. мо як 10 рӯз қабл аз як моҳ дар давлати Кувейту дар Арабистони Саудӣ ва Ӯзбекистон будем. 6 бозии рафиқона гузарондем. Як давраи марҳилаи аввали омодагӣ буд, ки ба фикрам хеле хуб гузашт. Акнун маълум аст, ки кадом футболбозонро шумо даъват мекунед ба ҳайати мунтахаб? ҳайатро аллакай тақрибан 100% муайян кардагием. 100%. аз рафти ин бозиҳо муайян кардем, кадом бозигароро даъват менамоем. аз ҳаятҳое ки пештар, аз он футболбозоне ки пештар ҷалб мекардед то ба ин мусобиқа ягон тағйироти куллӣ ҳаст ё не? Тағйирот мешавад. Тағйирот бисёр аст. бед саволе ки ман мехоҳам пешниҳод кунам, каме бадтар мегузорем. гурӯҳамонро чӣ тавр баҳо медиҳед? Кореяи ҷанубӣ, ҷопон ва дастаи Қирғизистон. фикр мекунам, ки гурӯҳи гузаранда аст. гурӯҳи гузаранда? Яъне ба ки фикри ман гурӯҳи ҳама сахт аст. бубинед, Кореяи ҷанубӣ футболашку бениҳоят пурқувват аст, яке дастаҳои пурқувваттарини Осиё, аммо футзал на дар он сатҳ. Қирғизистон дар чанд соли охир хеле рушд кардааст футзалаш, аммо фикр мекунам, ки дастаи мо низ аз онҳо пурқувваттар аст. нигоҳи шахсан ман. албатта шумо мутахассис ҳастед, шумо беҳтар медонед. бале ҷопон бешак дастаи дуюм дар Осиё аст пас аз Эрон. дастаи Қирғизистон ҳам дастаи хуб аст. як-ду соли охир хеле рушд кардагӣ аст ва соли 2022 онҳо ба ҷоми Осиё раҳат нагирифтанд. ба ҳамин тайёрияшон бисёр хуб аст. мутахассисон аз хориҷа даъват кардагӣ ҳастанд ва ҳозир марҳилаи сеюми омодагиро гузаронда истодаанд. дастаи ҷопон қаҳрамони феълии Осиё аст. дар бораи Кореяи ҷанубӣ ягон маълумот нест. мисол мо ба фикрам соли 2018 охирон бор бо дастаи Кореяи ҷанубӣ бозӣ кардем, ки он вақт даста заиф буд. ҳозир футзал дар Осиё хеле рушд кардагӣ аст. барои душвор мешавад. дастаҳои беҳтарин ҳастанд дар ҷоми Осиё. имконият набуд маводи бозиҳои Кореяи ҷанубиро дар солҳои охир дастрас намоед барои таҳлил кардан? барои таҳлил кардан дастрас кардагӣ ҳастем, лекин ҳамин 6 моҳи охир ба фикрам ҳама дастаҳо ҳама бозиҳошон бозии пӯшида аст. мисол ҷопон бо Португалияда бозӣ кард, ягон маълумот нест, ягон видео нест, сабт нест. мо ҳам кӯшиш кардем, ки ҳама бозиҳо пӯшида бояд гузаранд. то ки рақибон бояд набошад. ҳамин кел аст. суол дар ин аст, Пайрав Аҳмадович, Рустам Ҳамидов, Раҳмоналӣ Шарипов ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон даъват мешаванд? Рустам Ҳамидов ба фикрам худаш фикр ман бозӣ намекунад. сабаб дар чи аст, ки ӯ ҳамин хел гуфт? бед он бозингарро бояд даъват кунед. саҳифаи инстаграми Рустам Ҳамидовро боз мекунем. он ҷо ба забони русӣ навиштааст. мо тарҷума мекунем барои мухлисони худ дарҳол. салом алейкум ба ҳама. шуруъ аз ҳамин рӯз ман дигар дар мунтахаби Тоҷикистон то иваз шудани сармураббӣ бозӣ намекунам. ман бисёр тоқат кардам, аммо аз ҳад гузаронданд. барои ҳамин ман ба чунин хулоса омадам. ба бачаҳо ман барор хоҳон ҳастам. онҳо ҳамеша худашон бозӣ мекарданд ва бозиҳоро аз ҳисоби характеру физикаи худ, омодагии ҷисмонии худашон бурд мекарданд. яъне ки ихтисор мекунад нақши мураббиро. чӣ қазияе аст байни шумо? бозингар худаш фикри қарори худаш аст бозӣ накардан. ягон чиз сабаб мешавад ку намешавад, ки бе ҳеҷ чиз сабаб мо Рустам Ҳамидов, Собирҷон Гулаков ва Шавкат Алимро дар бозиҳое ки дар ҷоми миллатҳои араб буд, дар охирон бозӣ даъват кардем. гуфтем охирон бозӣ шумо бозӣ намекунед, барое ки мо ҷавонҳоро месанҷем. сабаб ҳамин аст. тамом як бозӣ мо бо он суҳбат кардем, ки ҳамин бозӣ мо шуморо дар захира мемонем. ҳастан ба нафарое ки ҷавонҳое бояд санҷида бидем. сабаб ҳамин аст. шумо ба онҳо фаҳмонда будед, ки танҳо ба хотири санҷидани ҷавонон аст? ва не ҳамон бозие ки кардам маъқул набуд. ҳамин мисол чизое аст, ки ду бозӣ кардем, мисол иштибоҳи бисёр буд, вай буд, маъқул набуд. як бозӣ шумо бозӣ намекунед. мисол ягон ба фикрам
раванди маъмулӣ аст дар дастаҳо, ягон чизи вай нест, ягон манфиати шахсӣ ҳам нест. Не, ин чизро мо фаҳмида метавонем. Ёк не, баъд аз он мо даъват кардем Собирҷон Гулатов, Шавкат Алимов даъват кардем, бозӣ карданд. Раҳмоналӣ чӣ? Раҳмоналӣ аз аввал даъват кардаги набудем, барое ки Раҳмоналӣ дифоъгар аст. Мо ба фикри шахсии ман дифоъгарои хубтар аст Идрис Ёров, Дилшод Саломов. Идрис Ёров ҳозир бо дод дифоъгари дига аст ки бисёр хуб бозӣ кардастанд, ҷавонтар ҳастанд. Абдуқаим Умаров ва Насратшоҳ Исмоилов дифоъгарои хубанд. бубинед, Идрис Ёров пас аз бозгашт аз Федератсияи Русия ба дастаи Соро чанд бозӣ то охири мавсим ба гумонам бениҳоят заиф буд. Қариб 1 сол. Қариб 1 сол ба ҳолати варзишии худ баргашта наметавонад. Аз ҳад заиф буд. Ман бисёр меписандам бозии ӯро. Ман хаёл мекардам ки яке аз чеҳраҳое ки дар хориҷи кишвар бисёр муваффақона баромад карда метавонад маҳз ӯ аст ва ҳоло ҳам ҷавон аст, метавонад ба ин сатҳ бирасад. Аммо як мавсим пас аз бозгашт ба Тоҷикистон заиф баромад кард. Шумо мегӯед ки мо Идрис Ёрове дорем ки аз Раҳмоналӣ Шарипов беҳтар аст. Раҳмоналӣ Шарипов чемпиони феълии Тоҷикистон дар ҳайати Истиқлол. Ҳамин сол шуданд. Ҳамин сол. Яъне чемпиони феълӣ. Чемпиони феълӣ. Дар рақобатҳои финали муқобили Соро хуб ҳам бозӣ кард. Назари шумо дигар аст, назари истоди мураббиён дигар аст. Ба фикри мо дар ҳамин сол хуб бозӣ кардан дифоъгарон Насратшоҳ Исмоилов хуб бозӣ кардан, Абдуқаим Умаров хуб бозӣ кардан ва ҳозир мо фикр кунем ки оянда тими мунтахаб бо кӣ бозӣ мекунад. Як чиз дигар аст. Агар мо ҷавонҳо рози ҷалб накунем, марҳилаи дигар кӣ бозӣ мекунад? Ҳастанд бозигарон ба фикри шумо? Не, ҷоми Осиё мусобиқае аст ки санҷишҳову таҷриба додан ба бозигарон шарт нест. Беҳтаринҳо бояд ҳамин вақту соат бозӣ кунанд. Ҳастанд бозигарое ки мо медонем ки дар ҳамин сатҳ баромадан, ҳамин сатҳи максимумшон ҳамон аст. Дигар рушд намекунанд. Мисолда ҳастанд бозигаре ки рушд карда метавонанд. Фақат калон дорад. Як овозаам паҳн шуда буд, сарчашмаашро мутаассифона гуфта наметавонам. Саволам ҳамин аст. Вақте ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои байналмилалӣ ягон ба дастовард ноил мегардад ё муваффақият ба даст меорад, он маблағе ки ҳамчун ҳавасмандӣ пешниҳод мегардад, баробар тақсим мешавад байни бозигарон ё на? Не. Шахсони асосӣ, ҳайати асосӣ бештар мегирад? мо ҳамин чизро бо сарбони даста, бо ду-се бозигароне ки асосӣ ҳастанд маслиҳат ҳама вақт мекунем ки чӣ хел тақсим мекунем. ҳар кас аз рӯи заҳмату меҳнаташ. Хоб, ҳастам хеле нафаре ки умуман пул нагирад. Не, хеле нафар нест. Дар бозиҳо муқобили мунтахаби Русия Рустам Ҳамидов пул гирифта буд ё не? Дар бозиҳои мунтахаби Русия Рустам Ҳамидов дар ҳайати даста набуд. Не, мазарат, инҷо як вай каме иштибоҳ омадааст. Яке аз бозиҳое ки овоза ҳамин хелам паҳн шуд ки ҳама гирифтанд, Рустам Ҳамидов касе ки дар ҳайат буд дар заявкаи бозӣ. Не, ба Русия на кадом бозии дигар буд инҷо? Ҳамин бозӣ аст. Дигар бозӣ дар куҷо мо маблағ гирифтагӣ ҳастем. Яъне ки дар сурат маҷлис дар заявка буд дар маҷмӯъ? Не. Мо даъват кардем ба машғулиятҳо даъват кардем, бемор шуд. Дар пеш аз бозиҳо бемор шуд, баълои дигар нафарҳо буданд бозӣ кардан. Дар ҳайат набуд. Дар ҳайати захиравӣ ҳам набуд. Яъне ки ягон хел қазияи шахсӣ ва ягон нигоҳи манфӣ нисбати шахсият надоред. Танҳо аз ҳисоби ки беҳтар асту ҳамин хел ҳаятро ҷалб кардаед. Як чиз аст ки вақте ки мураббии тими мунтахаб аст, тими миллӣ, чизи асосӣ бояд манфиатҳои миллат бошад. Мо миллатро, давлатро муаррифӣ мекунем. бозингари хуб бошад, ба фикри ман кадом мураббие набошад, беҳтаринро даъват мекунад. Ман худамро фиреб карда метавонам, миллати ватанро чӣ хел фиреб, ҳама мебинанд ки чӣ хел бозӣ мекунад. Баъд як чиз дигар аст, вақте ки бозингарро даъват мекунем ба тими мунтахаб, як масъулияти калон аст. Ҳама ифтихор аст, ҳама масъулият аст. Ҳар як бозингар бояд манфиатҳои шахсии худашро аз манфиати даста боло надонад. вақте ки шумо 15-16 нафар кор мекунед, хоҳӣ нахоҳӣ 3 нафар мешаванд ки ҳама вақт норозӣ ҳастанд. Мумкин вақте камтар бозӣ мекунанд, дар дасташон бисёртар бозӣ мекунанд. Талаботи дасташон мумкин дигар аст. ин чизи маъмулӣ аст. Дар ҳама дастаҳон ҳамин проблема аст, ки 1-2 бозингар фақат норозӣ ҳастанд. лекин бозингар вақте ки талаб мекунад, ҳамон худашам ҷавоб бояд масъулиятро ҳис кунад.
бисёри бозингарони мо ман ҳамаашро дар назар надорам, ҳастанд бозингароне ки ҳамин хел рафтор мекунанд ки асона ҳам бозингару қарздор ҳастанд, ҳам федератсияи футбол, ҳам тоҷикистон ҳамаш қарздор ҳастанд. вақте ки мусалмонете ки шумо ҳамин фузаларо дар куҷо ёд гирифтед? Дар Испания ёд гирифтед ё дар Тоҷикистон? Дар Тоҷикистон ёд гирифтед, ҳамин вақт шуморо даъват мекунанд. Ин инвеститсияи федератсияи футбол аст ки ба бозингар даъват мекунад, таҷриба гирад, бозингар шаёд ба давлат муаррифӣ кунад. ҳамин ки аст, вақте ки бояд бозӣ кунад, инвеститсия бояд самал биёрад, бояд бозӣ кунад. ки нест ки ман баромад ба тими миллӣ даъват кардам, ҳама қару нозума бояд иҷро кунад, ҳам мураббӣ, ҳам федератсияи футбол намешавад. ҳар аз раванди корӣ дигар аст. Мисол дар даста дигар хел аст, дар тими мунтахаб дигар хел аст. шояд аз ҳамин ҳисоб баъзе аз футболбозон шикоят мебаранд ки бо Пайрав Воидов кор кардан мушкилтар аст. аз ҳисоби шумо интизоми ҷиддиро талаб мекунед аз ҳамаи бозингарон. як мисоли дигар, ҳамун пеш аз морам мураббии хориҷӣ буд, ҳамун ду-се нафарро аз даста ронда буд. дар ягон ҷо вокуниш накарданд ки барои чӣ моро ба даста намегиранд. мумкин шумо хабар доред аз ин. ронда буданд бозингаронро. барои чӣ ронда буданд? бозингарои хуб буданд, бозингарои беҳтарин буданд. мо мисол ғалази шахсӣ дошта бошем. мураббии хориҷӣ буд. дид ҳамаро нигоҳ мекунад, мураббиро вай нест ки дид ки мумкин муҳити дастаро вайрон мекунанд. онро ронда буд. чанд бор рондагӣ аст. илтимос мекардам бо мегирифт, ахир нашуд бо ронда онҳоро. фаҳмо, ин масъаларо ҳал кардем, ба саволҳои худ ҷавоб гирифтем. саволи дигар ин аст, Иқбол Воситзода ҷалб мешавад ё на? не, Иқбол Воситзода имсол дар ягон ҷо бозӣ накард. Мисол як давр дар дастаи Истиқлол бозӣ кард, мо дигар надидем дар ягон ҷо. мо наметавонем бозингарое ки мо як сол пеш бозӣ кардам, ду сол пеш бозӣ кардам дават. гуфта мешавад ки дар мусобиқаи сатҳи намедонам, мо ҳам маълумоти дақиқ пайдо карда натавонистем, аммо дар яке аз мусобиқаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бозӣ карда истодааст. не, ба фикрам баргаштагӣ аст, дар Тоҷикистон аст. бемашқ аст. ҳозир дар бозӣ дар як мусобиқаи байни Бонкошту дар Хуҷанд дар ҳамон ҷо бозӣ кард. аммо дар ҳамон марҳилаҳои омодагӣ шояд агар ҷалб мекардем ин бозингарро ба ҳолати хуби варзишӣ мебаромад. зеро ки чанд марҳила аз бозингар вобаста аст. мо ҳаста нафароне ки даъват мекунем, ҳозир ҳамон тағйиротҳо бисёр аст дар тими мунтахаб. ҷамоат мегузаронем, тайёрӣ мебинем, бозӣ мекунанд. фарқият аст ки дар ин ҷо дигар хел бозӣ мекунанд, дар Тоҷикистон, дар берун аз Тоҷикистон дигар хел бозӣ мекунанд, барое ки сатҳи бозии мо дигар аст, сатҳи бозии байналхалқӣ дигар аст. наметавонам бозӣ кардан. мисол вақте гап мезанӣ сахшон мераса қаҳр мекунад ки мо бозингарои хуб ҳастем. лекин бозингари хуб дар ҳама ҷо хел бояд бозӣ карда тавонад. мо намешавад ки як нафарро даъват кардем, баъд фақат ҳамонро даъват кунем. ҳозир мо фикр кардаастем баъди 2 сол кӣ бозӣ мекунад? мо надорем ҷавонони то 20 сола тими мунтахаб надорем. аммо як насли бисёр хуб буд. ҳамин насле ки даврони Насратшоҳ бозӣ мекарда. хоб ҳозир аз ҳамон насл кӣ бозӣ дорад? Насратшоҳ бозӣ дорад, Абдуқаюм бозӣ дорад, Самандар Изомов бозӣ Самандар дорад. Изомов. ина Комрон Алиев ба фикрам буд. Идрис Ёров ҳама як насл. аммо як чиз, як намедонам ҳамин омили ягон хеле таъсир мерасонад ё на. Пайрав Аҳмадович, аммо бозингароне ки аз ҳайати ҷавонон оҳиста оҳиста шумо ба ҳайати асосии мунтахаб ҷалб кардед, дар футзал бисёр лоғар ҳастанд, харобанд. ин чиз таъсир мерасонад? аммо чунки то ҷое ки ман шунидам аз сухани мутахассисон, аз дигар одамоне ки рабт доранд ба ҳамин соҳа, қадоб аст дар футзал муҳимият дорад. ин мушкилоти асосӣ аст. ҳозир бовар кунед, агар ҷомеаи сурра нигоҳ кунем, мумкин аст ҳама бозингарои хурдҷусаи мо бошад. табиати мо ҳамин хел аст. баъд як касбият гуфтан дигар аст, профессионалист. кадом бозингари мо режим реҷаро нигоҳ медорад? ягонташ ба фикри ман. шумо реҷа таъин мекунед? кадом бозингари мо хӯрок чӣ хӯрданро нигоҳ мекунад? вақти хоб аст, вақташа хоб мерад аст? не охир. дар вақти барои ё дар вақтҳои мо машғулиятҳо омодагӣ мегирем, азоб барои чӣ мекашанд? барое ки аз ҳисоби ғизо чизоест ки бояд нахӯранд, бояд барвақт хоб кунанд, бояд телефон камтар вай кунанд, мушкилӣ мекашанд. бисёр мақул намешавад ба бисёри чиз бозингарон. шумо футзалбозоро назорат мекунед дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ фаъолият доранд? назорат мекунем ва бисёр вақт ҳам тавсия медиҳем ки камтар дар шабакаҳои иҷтимоӣ вай кунанд. барое ки
агар гап зонем чизе ки онҳо вай мекунану сторис мегӯянд чӣ мекунанд ба рафтору вайшон ҳеҷ мувофиқат намекунад. яъне дар ҳамон таърихи худ сторисҳои инстаграм бисёр шахсони хоксору хубу варзишгару вай ҳастану дар зиндагӣ мо вақте ки нигоҳ мекунем дигар хел аст. ягон маротиба барои риоя накардани реҷа ҷарима кардед бозингарро? ҷарима аз кадом ҳисоб мекунем? мисол ҷаримаи молиявӣ не дар мунтахаб не дар бошгоҳ дар назар дар бошгоҳ ҳам ҷарима мекунем, лекин маблағҳои калон ҳам намегиранд ки вай кунем. ба дар охир бо ҳамон вайошон ҳам метиҳем. агар ки маблағи калон нагиранд чӣ тавр онҳо реҷаи хӯрокхӯрӣ риоя кунанд ки ҳатман бисёр душвор аст барое ки реҷаи хӯрокхӯрӣ реҷаи мисол ҳар як бозингар бояд камаш дар як ҳафта дубор дар тренажёрни толари тренажёрӣ бояд тамрин кунад. мисол бе мураббӣ бояд худашон вақте ки нигоҳ кунед мо моҳи ноябр чемпионатро тамом мекунем ва то моҳои апрел май июн сар мекунем ба фикрам чемпионат 6 моҳ бозингар чӣ кор мекунад? бояд худашро ҳам сайташро нигоҳ дошта тавонад. он маоше ки мегиранд бозингарон дар бошгоҳ ҳадиақал мерасонад ки боз илова бар хароҷотҳои маъмулии ҳаётӣ онҳо боз ба толор ҳам раванд аз ҳисоби худ? не аст мисол барои бозингарои тими мунтахаб ройгон аст дар толор тамрин кардан. яъне ки дастрас аст. дастрас аст, лекин вақте ки ҳама чиз ройгон аст беқадр мешавад, истифода намебаранд. ҳамаш немумкин нафароне ҳастанд ки мераванд, лекин дар маҷмӯъ ман дар назар дорам. барои чӣ мо таҷрибаи кишварҳои дигари ҷаҳонро истифода намебарем роҷеъ ба ҷалб кардани бозингарони хориҷӣ ба тими мунтахаб? онҳоро шаҳрвандӣ доданд ва онҳо аз ҳайати мунтахаби мо бозӣ кунанд, зеро ки тасаввур кардаем худи Бразилия, Португалия як ҳайати мунтахаби футзал дорад, аммо бозингарони моҳир бемаҳдуд. на ҳамаи онҳо ба ҳайати мунтахабашон роҳ ёфта метавонанд, барои ҳамин вариантҳои кишварҳои дигарро меҷӯянд. мисоли оддитарин Қазоқистон ки дар чемпионати ҷаҳони гузашта бисёр натиҷаи хуб нишон доданд. бозиашон ҳам олиҷаноб буд ки ҳайаташон пур буд аз бозингарони бразилӣ ва португалӣ. роҳи ҳам осон аст барои ба натиҷа расидан. як бозингари хуби хориҷиро даъват мекунем, маблағи калон метиҳӣ, онҳо фақат дар ҳамон вай ҷоми осиё марҳилаи интихобӣ бозӣ мекунанд. ҳама роҳи осон аст, маблағи калонтар дар кор аст, лекин роҳе аст ки бояд бозингари худамонро тарбия кунем. ин Қазоқистон шумо гап мезанед, Қазоқистон беғайр аз ки аз онро даъват кардааст, бисёр як давлати футзалӣ аст. мисол як мисоли оддӣ мо соли 2021 дар шаҳри Атраво кор кардем, аҳолиш 600 000 аҳолӣ дорад. 600 000 аҳолӣ, 6 та лига. премер лига якум, дуюм, сеюм. дар як шаҳре камаги 500-600 000 аҳолӣ дорад. дар ҳама вилоят шаҳрҳошон лигаи худашон аст ки камаш 3-4 лига доранд. дар ҳар як лига чанд аста? аз 10 та зиёд. 10 та, 14 та, 16 та мисол. даъвате аст ки футзал варзиши рақами як аст. маблағ ҳам бисёр доранд, метавонанд даъват карда. он бозингаро ки Бразилӣ даъват кардаги ҳастанд, бозингаро беҳтарони дунё ҳастанд, беҳтарин дарвозабон, беҳтарин дифоъгар. яки лигои худашон ҳам пурқувват аст. аммо лига надорем. мо як суперлига дорем, мушкилоти асосии мо 6 даста, дигар ҳеҷ чиз нест, фақат суперлига, поён ягон чиз нест. На лигаи ҷавонон, на лигаи ғайри касбӣ, ҳеҷ чиз нест. бозингар аз куҷо вайдо мешавад? баъд таъсир ба ки мерасонад ба бозингарои тими мунтахаб. барое ки вақте ки бозингар ҳис мекунад ки рақобатпазире нест, талаботро ба нисбати худ камтар мекунад. агар рақобат бошад, ҳама вақт меёд ки дар ҳамон сатҳ худашро нигоҳ дорад. рақобат нест, ман машқ кунам, накунам, ман хуб бозӣ кунам, накунам, маро ба даста даъват интихоб надорад, даъват мекунад. ҳамин ки фикр мекунад. солҳои пеш ҳадиақал серия А буд. серия А 11 сол пеш буд. соли 2012 не, вақте ки серия А соли 2012 буд, дар серия Аш 12 даста буд, дар серия Б 14 даста. дар назар дорам соли агар иштибоҳ накунам, чунки ман як мавсим бозӣ кардам дар серия А, яъне ки лигаи касбӣ аст ва серия А карда буданд. як сол. бале, як мавсим. аз ҳамон ҷо имконият буд ки бозингарони боистеъдодро оҳиста ҷалб кунанд ба дастаҳои футзалӣ лигаи касбӣ. ҳамин тими мунтахаб ҳамин хел шуд худаш. ҳама дастаҳои лигаи касбӣ аз ҳамон ҷо вай карданд.
ҳозир ҳама бозингароне ки дар тими мунтахаб ҳастанд аз он лиг серия А серия Б ҳастанд. чӣ илоҷ чӣ кор бояд кард? мутасаддиён бояд мутахассисон лигаи ғайри касбӣ бояд бошад. Мисол лигаи ғайри касбӣ бошад, лигаи ҷавонон бошад. Ба ин ба фикрам маблағи бисёр лозим нест. Мисол ҳамон аз ҳамсояки шаҳрҳо ҳамон таҷрибае ки онҳо дорад бояд омӯзем онҳоро ки чӣ хел онҳо карданд ки лигаашон бисёр аст. Мисол Ӯзбекистон суперлига дорад, лигаи якум дорад, лигаи дуюм дорад. Қирғизистон ҳам ҳамин хел аст. Қирғизистон камтар мушкилтар аст, лекин дастаҳошон бисёртар аст назар ба дастаҳои мо. пайрав аҳмадович, як таҷрибаро агар ки амалӣ созанд, фикр намекунед ки натиҷаи хуб да метавонад? Агар ба бозингарони лигаи касбии футзал иҷозат диҳанд ки дар баробари инҷо иштирок кардан дар дигар мусобиқаҳои ҳаваскорон ҳам бозӣ кунанд, шумораи дастаҳо ба таври автоматӣ зиёдтар мешавад. ҳадди ақал Вавилон, Бонки Миллӣ, хуш Орион Бонк ҳатман ҷалб мешаванд. Як ки ман то ҷое мо медонем сабабҳое ки онҳо дар лигаи касбӣ бозӣ намекунанд он аст ки ба онҳо дигар иҷозат дода намешавад ки дар дигар мусобиқаҳо ширкат варзанд. Бо ин пешниҳод карда будем ки иҷозат диҳанд, барое ки мисол бозингари дастаи мо бошад, мо агар иҷозат диҳем бозӣ карда метавонад. Мисол бозингар Истиқлол ҳам ҳамин мешавад, агар иҷозат диҳанд бозӣ мекунад, иҷозат надиҳанд бозӣ карда наметавонад. Лекин агар ҳамин бозингарое ки дар дастаҳое ки шумо номбар кардед дар суперлига бозӣ кунанд ва дар дигар мусобиқаҳо иштирок карда тавонанд, дастаҳоро ҳам зиёдтар мешавад. ҳозир мо наметавонем инҳоро ҷудо кардан. Мо лигаро ҷудо кардем, касбию ғайрикасбӣ, ду даста се даста маги бозӣ карда истод дар лигаи суперлигаи касбӣ. Асос бозингарони асосӣ бисёр бозингарон дар лигаҳои ғайрикасбӣ бозӣ мекунанд, дар дастаҳои лигаи ғайрикасбӣ. Сабаб дар ҳамин ҳам ҳаст сабаб дар ин аст, агар дар ин ҷо бозӣ кунад, дар ягон ҷо бозӣ карда наметавонанд. наметавонанд. Он ҷо бозӣ мекунанд ки сарчашмаи даромади онҳо футбол ва футзал аст. онҳо дар баробари як мусобиқа боз дар дигар мусобиқаҳо иштирок карда ҷоиза пулӣ мегиранд, маош мегиранд, ба ҳамин хотир онҳо рӯ меоранд маҳз ба он мусобиқаҳо. бале ин бояд як роҳи ҳалро ёфтан дар кор аст. ё лигаи ғайри касбӣ, мисол мегирем чемпионати шаҳри Душанбе бояд бошад, байни дастаҳои ғайри касбӣ бояд ҳамасола бошад. Бояд бошад, нест. ҳозир ҳамин чанд мусобиқаи футзал дорем? Фақат Суперлига, Кирсанов ва чи аст? ҷоми Тоҷикистон. ҷоми Тоҷикистон, се мусобиқа дар як сол. агар ки мусобиқаҳои сатҳи паст бигӯем, агар дигар мусобиқаҳо хеле зиёд ҳастанд дар футзал. Не, вай мусобиқое ки байни корхонаву байни бонкҳо унҷа ҳама иштирок карда наметавонад. танҳо коргарони муассисаҳо. ҳамагӣ ҷоми Тоҷикистон, Суперлига ва ҷоми Кирсан тамом. Бисёр кам аст. розӣ ҳастам. акнун ки мо аз мавзӯи мунтахаб оҳиста оҳиста ба Суперлига гузаштем, биед дар бораи каме фаъолияти шумо дар Сухро гап занем. мавсими гузашта пас аз чанд сол аз тахти чемпионӣ барканор карда шуд дастаи шумо, яъне дастаи Сухро. Истиқлол бори аввал дар таърихи бисёр ҷавони худ ғалаба ба даст овард. чӣ фикр доред? мушкилӣ дар чӣ буд? барои чӣ Сухро дар силсилаи финалӣ мағлуб гардид? мушкили ба фикр мушкили асосӣ дар даври дастаи худи мо буд. мушкили асосие ки ҳамин сол буд. Истиқлол рақиби хуб буд, тайёриш омодагиашон хубтар буд. Истиқлол аз мо хубтару бештар омодагӣ дидан, ташнаи ғалаба будан ба фикри ман, балки бори ҳамҷо қаҳрамон шудагӣ набудан. мушкили асосии дастаи мо дар худи даруни дастаи худамон буд. дар дохили даста чӣ мушкилӣ? ҳайат мукаммал набуд? нофаҳмӣ байни бозингарон ва шумо ё дар маҷмӯъ бисёр мушкили дарунӣ буд, мушкили даруни даста аст. даруни ба хотир аст ки дигар ҳеҷ кас надонад. не дар иштибоҳ кардем дар интихоби бозингарон. Мисол иштибоҳи хеле зиёд кардем дар интихоби бозингарони хориҷӣ. дарҳол савол, аз нав даъват кардани Маҳдӣ Мустафоӣ иштибоҳ буд ё не? хотиррасон мешавам ки агар хато накунам дар миёнаи мавсим Маҳдӣ Мустафоӣ ихтиёран тарки даста кард. Не, яъне ки пештар бозингар буд, Маҳдӣ Мустафоӣ мавсимҳои пештарам бозӣ мекард дар Сухро. мавсими гузашта ҳам даъват кардед, аммо омаду миёнаи мавсим рафт.
соли 21 даъват кардем, қаҳрамон шудем, 22 даъват кардем, қаҳрамон шудем, соли 23 ҳам даъват кардем. бале. аз ин мавсим дар сар тарк кард рафт. мо мондем бе дарвозабон. кори ӯ ихтиёран буд? яъне шумо ибза додед ё аллакай шартномаш ба анҷом расида буд? не, шартномааш анҷом расидагӣ набуд. мисол вақте ки бозингар намехоҳад бозин кардан ва меравад намебиёяд дигар, даста чӣ кор кардан? Даста як роҳ дорад ки метавонад ё ҷаримааш кунад ё ҳамон ITC ки дорад ҳамон ITC-ашро надиҳад. намедиҳам. Надодем. баъд чӣ кор кард? дар ягон ҷо бозӣ кардан натавонист, ҳеҷ гап нест. ҷарима барои чӣ накардед? вақте ки дар вазъияти муҳимтарин, дар ҳолатҳое ки масъулият хело баланд бояд бошад, дарвозабони асосӣ тарки даста мекунад. чаро ҷарима намекунем? чаро ба конфедератсияи футболи осиё наменависем? мо пешниҳод карда будем ба роҳбарият розӣ нашудан ки ҷарима кунем, ба ягон ҷо арз кунем. хоб, ин масъаларо фаҳмидем. проблемаҳои дохилӣ сабаб шуданд ки чемпион нашудем. лекин ҳарифам ҳарифи хуб буд, тайёрашон хеле истиқлол хуб буд. хуб бозӣ кард. аҳсан мехонем. медонед аз як тараф барои чӣ ман хурсанд ҳастам ки истиқлол чемпион шуд. барои соро ангеза мешавад ки пурқувваттар мавсими оянда баромад кунад, зеро ки гарчанд ки Сипар пароканда гардид, рақиби арзандаи дигар пайдо шуд ба ҷояш. аммо агар Сипар ҳам мебуд, се дастаи пурқувват мешуд, ба маротиб хубтар буд. амонатбонк ҳам бад нест. қаҳрамон шудан осонтар осон аст, лекин дар ҳамон сатҳи қаҳрамонӣ истодан хеле душвор аст. хоҳем дид. хоҳем дид. чӣ чораҳо андешида истодаед барои ҷуброн кардани бохти мавсими гузашта? оли вақт аст, ҳайатро бояд мукаммал кунем, барое ки чанд нафар бозингарон рафтан аз даста. некрӯз алимаҳмадов рафт, насим шарипов, фирӯз бозмамадов. Да. онҳо рафтан ва ба ҷои онҳо бояд як бозингарое ки аз сатҳи инҳо болотар бояд даъват кунем. некрӯз алимаҳмадов барои чӣ рафт? нафаре ки ҳамеша дар дастаи шумо бозингари асосӣ буд. ин варзиш вақт мебиёяд, як бозингар ба дигар даста мегузарад, мураббӣ ба дигар даста мегузарад. ҳар вақт дар як даста мумкин 6 сол шуд як ҷоя кор кардагӣ ҳастем. манам дар соро мумкин охирон сол бошам, як соли дигар бошам. ҳамин хел аст. мо муҳитро мехостӣ ваз кунад. хоҳиши ӯ буд рафтан ё даста роҳбарияти даста? роҳбарияти даста. ин тавр бошад, агар ман агар саволи навбатии худро пешниҳод кунам, шумо мегӯед ки аз роҳбарият пурсед. савол пешниҳод кунед. бозингаре ки воқеан ҳам бозингари хуб аст, инро бояд қайд кунем, узви мунтахаби футзали Тоҷикистон, баъзан вақт дар майдон рафтори ғайриварзишӣ дорад, аммо ин табиати шахсӣ аст, боке нест. агар ин қадар бозингари хуб бошад, барои чӣ роҳбарият ӯро мегӯяд ки аз даста равад? ки сабаби асосӣ ҳамин бошад. рафтору кирдор дар бозиҳои беҳад муҳим, вақте ки ҳама вақт корти сурх мегирӣ, корти зард мегирӣ. дар силсилаи финалӣ ҳам корти сурх гирифта буд. мумкин ҳамин сабаб шуда бошад. лекин бояд бозингари ҳирфаӣ бояд эҳсосоти худро идора карда тавонад. бозингаронро фаҳмидем ки ба ҷои онҳо мехоҳед ки футзалбозони беҳтарро ҷалб намоед. аммо барои чӣ тағйирот дар сатҳи мудирият иттифоқ афтод? яке аз нафароне ки дар саргаҳҳои дастаи соро меистад, аз даста рафт. аммо инҷо савол ба миён меояд ки рафт ё ронданд? Элчибек Элчибеков. мудири даста ё худ менеҷери даста? менеҷери даста Элчибеков. ҳамагӣ ба як мо рафтагӣ буд, як мо дар даста аст. маълумотое ки шумо доред, маълумотои шумо ба филм кӯҳнатар шудан ва дар дастаи соро аст. чӣ хел шуд ки рафту боз омад? ҷавобаш доданду боз пушаймон шуданд? не, хайр ҷавобаш гуфтан дар кор нест, як нофаҳмӣ шудагӣ буд ва мо нофаҳмиро ҳал кардем, ягон мушкилӣ набуд. ин чизои корӣ аст. фаҳмом. вақте ки даста қаҳрамон намешавад, ҳама мушкилотое ки аст рӯ мебиёянд. вақте ки қаҳрамон мешавад, мушкилотое асту камбудие аст дар назар намерасанд. рӯйпӯш мешаванд. рӯйпӯш мешаванд. гуфта мешавад ки дар миёни бозингароне ки шумо ҷалб кардани ҳастед, исми як дарвозабони Афғонистон ҳам ҳаст. дар мусобиқаи каф ӯро дидед ва писанд донистед? ҳамон вақт дар мусобиқаи каф Меҳдӣ Мустафои аз даста рафт ва мо маҷбур шудем ки бо дарвозабони дастаи Афғонистон шартнома бандем. яъне ки аллакай шартнома бастаед? шартнома бастем, лекин мо натавонистем ба ҳамон вақте ки бояд равзани трансферӣ буд, вақт
натонистем ки ӯро ба ҳайат ворид кунем. онҷо мушкилот буд, расмиёти ҳуҷҷатӣ асту ҳуҷҷатӣ мо раводид ва дигар раводид мушкили бисёр шуд, натонистем ки ба ҳайат ворид кунем. аз Гурҷистон чаро монанди солҳои пештар бозингар ҷалб накарда истодаед? аз Гурҷистон 2 сол даъват кардем, аз Эрон 3 сол. ҳозир фикр дорем такя ба дохил такя шавад? ба ягон тарафи дигар кунем. мисол мисол метавонем ба Россия бозингарони хуб доранд. Метавонем ҳозир аҳамият дода истодаем дар Қирғизистону дар Ӯзбекистон, аз Бразилия бисёр бозингарҳо ҳастанд. агар аҳамият дода бошед, соли гузашта дар чемпионати иқлимӣ 20 нафар аз Бразилия бозӣ карданд. Соли гузашта дар Ӯзбекистон ҳам қариб 10 нафар ҳастанд ки бозингарои хуб ҳастанд. яъне ки мо мавсими оянда метавонем дар ҳайати соро бозингарро аз Бразилия бибинем? Мумкин. аз эҳтимол дур нест. фаҳмо агар ки як маротиба дигар дар фарҷом баргардем ба мавзӯи мунтахаб, футзалбозони мо ҳам боварӣ дорам ки ҳамин барномаи моро тамошо мекунанд. чӣ паёме доред ба онҳо ки ба таври оммавӣ дар фурсатҳое ки ҳоло ҳаст чӣ хел омодагӣ бибинанд рӯҳан, ки мо тавонем бо сари баланд дар мусобиқа иштирок кунем ва бори аввал ба даври нимниҳоӣ бароем, ба даври чорякниҳоӣ ку бароварда будед дар ҷоми осиёи гузашта. чӣ кор бояд кард барои баромадан ба даври ҳадди ақал нимниҳоӣ? аз ҳама чизи асосӣ ҳар як бозингар бояд масъулиятро ҳис кунад, ки муаррифӣ кардани ватану давлат ба ҳар кас муяссар намешавад. мо 10 миллион зиёдем, ҳамагӣ 14 нафар миллати моро муаррифӣ мекунанд. ҳамин масъулиятро ҳис карда тавонанд ва ҳама вақт ман мисол мебирам ки ҳамин варзишгарон монанди ҳамон сарбозони ватан бояд бошанд. ҳамон майдони зарби мо майдони варзишӣ аст. дар ҳар як лаҳза ва дар ҳар як вай ҷонфидоӣ бояд кунанд. баъд ба натиҷа ноил шуда метавонем. ҳамин масъулиятро ҳис кунанд. ҳозир патриотизм бояд дар ҷои аввал бошад. чизи асосӣ ҳамин аст. техника, тактика ҳамаш вай аст, лекин ҳамин ватандӯстӣ, ғурури миллию номуси миллӣ дар ҷои аввал бояд бошад. ҳаминро дарк карда тавонанд, мушкили бисёр намешавад. бисёр хуб қайд кардед. ман умедвор мешавам ки пас аз ҳунарнамоии назарраси мунтахаби футболи Тоҷикистон мо акнун дар соли 2024 ки аз лиҳози варзишӣ бисёр як соли умедбахш аст, хуб сол барои мо шурӯъ шуд. боз дар як риштаи дигар мо ба муваффақияти назаррас ноил мегардем, яъне дар риштаи футзал, ва умедвор мешавам ки вохӯрии навбатии мо дар доираи барномаҳо пас аз муваффақияти футзал мешавад. як чизи дигарро қайд кунам. дар бораи маблағҳое гуфтед ки чӣ хел тақсим мешавад. бозиҳое ҳастанд ки баробар тақсим мешаванд. мисол бозии Россия ҳама баробар. бозиҳое ҳастанд ки баробар маблағ мегиранд. бисёр вақт ҳамаш баробар мегиранд. фақат дар ҷоми осиё мо вай кардем ки аз рӯи каси бисёртар бозӣ кард, аз рӯи ҳамон оморҳое ки доштем, ҳамон хел тақсим, лекин ҳама маблағи ва ҳамон қудрати бозӣ кардагиш мегирад. ҳамон кас бе маблағ нестем ки фаҳмост. баъдан ино вайе ки шумо доред бисёр маълумотое ки шумо доред ман маълумот нестам, гуфтам ки овоза. ман пешниҳод кардам ки ин овоза аст, ин маълумоти дақиқ нест. ман барои ё рад кардан ё тасдиқ кардан пурсидам барои ҳамин ки бозии Россия мисол ҳама баробар гирифтанд, бо бозии Қирғизистон дар каф ҳама баробар гирифтанд. барои чӣ ман ин овозаҳоро аз шумо пурсидам шудам, зеро ки сухан аз забони Луқмон Ширин аст. бозии Россия нафароне ки ҳам бозӣ накарда буданд, лекин дар ҳайат буданд, гирифтанд маблағро. ягон мушкиле набуд. фаҳмо. Не, ман боварӣ дорам ки бозингарон ҳавасмандии асосияшон дар ҷоми осиё ин маблағи ҷоиза пулӣ нест ё ҳавасмандии пулӣ нест. дар мадди аввал албатта муаррифии меҳан, муаррифии давлати миллат меистад. тамошобини азиз, як суҳбати бисёрам аҷиб ва бисёрам ошкорои мо бо асармураббии мунтахаби футзали Тоҷикистон Пайрав Воҳидов инҷо ба анҷом мерасад. чуне ки қаблан ҳам қайд кардам, умедвор мешавем ки вохӯрии навбатии мо дарҳол пас аз ҷоми осиё, пас аз умед мебандем ки ҳунарнамоии муваффақонаи дастаи мо сурат мегирад. то нашрҳои дигар сарбаланду хонобод бошед. хайр.